намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабт дар шаҳри Берлин олмон идома дорад. Инак омадем ба павилёни Тоҷикистон. Мояи ифтихори мо аст ки дар чунин як намоишгоҳи сатҳи байналмилалӣ парчами Тоҷикистон дар радифи аввал, яъне ки дар хатти аввал аст, дар ҷои аввал аст. дар қалби Берлин парчами Тоҷикистон парафшонӣ дорад ва дар даромадгоҳи намоишгоҳ ки зиёда аз 60 давлати ҷаҳон дар он ҷо гӯша дорад, павилёни Тоҷикистон дар даромадгоҳи асосӣ, дар ҷое ки ҳар нафар ворид мешавад, аввал чашмаш ба гӯшаи зебои Тоҷикистон меафтад, ҷойгир шудааст. Мояи ифтихори мо аст. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки воқеан ҳам Тоҷикистони мо дар баробари кишварҳои абарқудрати ҷаҳон як овоз дорад дар созмонҳои байналмилалӣ ва ҳамроҳу ҳамқадами корвони ҷаҳонисозӣ аст. Моро ҳамсафар бошед.